дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара бахшида ба 75 солагии ходими давлатию ҷамъиятӣ Гулафзо Савридинова маҷлиси тантанавӣ баргузор гардид. ҷамъомадро раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ифтитоҳ намуда аз ҳаёт ва фаъолияти пурсамар ва ибратомӯзи ходими намоёни давлативу ҷамъиятӣ яке аз шахсиятҳои шинохтаву барӯманд Гулафзо Савридинова ва саҳми шоёни ӯ дар таъмини рушди иқтисодиёту иҷтимоиёт ва такмили қонунгузории мамлакат ёдовар шуд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар навбати худ таъкид кард ки Исфара дар миқёси вилояти ҷумҳурӣ ва берун аз он на танҳо бо соҳаҳои гуногуни пешрафтаи худ, балки бо кадрҳои баландихтисосаш намунаи ибрат мебошад. зодагони ин мулки кӯҳан бо кору пайкори худ баҳри пешрафти ватани маҳбубамон саъю талошҳо кардаанд ки то кунун ному пайкори онҳо намунаи ибрати дигарон мебошад. яке аз ин гуна шахсиятҳои соҳиб маърифат ходими намоёни давлатию ҷамъиятӣ Гулафзо Савридинова мебошанд ки имрӯз дар фазои шукргузорӣ аз соҳибдавлатию соҳибистиқлолӣ 75-солагии ин мутахассиси варзидаро таҷлил менамоем. фаъолияти меҳнатии Гулафзо Савридинова ба сол доманадор ва намунаи олии садоқат ба ватану миллат аст. мавсуф хатмкардии донишкадаи хоҷагии халқи ба номи Плеханови шаҳри Москва ва мактаби олии ҳизбии шаҳри Тошканд мебошанд. қобилияти фавқулоддаи ташкилотчигӣ, дониши мукаммал ва маҳорату кордонии Гулафзо Савридинова имконият фароҳам овард ки солҳои мухталиф ба ҳайси иқтисодчии идораи савдои шаҳри Шӯроб, раиси иттифоқи қасабаи кормандони саноати маҳаллӣ, раиси ҷамъияти матлуботи шаҳр, муовини раиси комиҷроии шӯрои депутатҳои халқи шаҳр, котиби якуми кумитаи ҳизби коммунисти шаҳри Исфара, мудири шӯъбаи маданият, шӯъбаи савдо ва хизматрасонии маишии кумитаи марказии партияи коммунистии Тоҷикистон, раиси шӯрои депутатҳои халқи шаҳр ва раиси шаҳри Исфара ифои вазифа кунанд. дар ҳамаи вазифаҳо Гулафзо Савридинова бо ҳисси баланди масъулият барои ободии диёр ва гулгулшукуфии Тоҷикистони азиз заҳмат кашида ба боварии халқ сазовор гардиданд. маҳз ҳамин боварӣ буд ки сокинони Исфара раиси оқилу кордон ва дилсӯзи худро ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон вакил интихоб карданд. Гулафзо Савридинова ба шоҳроҳи сиёсати бузург қадам неҳода дар аввалин маҷлиси намояндагони халқ соли 1997 муовини раиси Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли 2000 муовини раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуданд. дар мақоми олии қонунбарори кишвар фаъолияти бомаром доштанд ва баҳри қабули қонунҳои ҳаётан муҳим талошҳо карданд. заҳматҳои пайваста ва талошҳояшон имрӯз низ вирди забонҳост ва шахсияти нотакрор будани Гулафзо Савридиноваро нишон медиҳад. саҳми ин зани дилсӯз ва роҳбари оқилу кордон дар рушду нумӯи ҷабҳаҳои мухталифи иқтисодиёту иҷтимоиёти Исфара, бунёди муассисаҳои фарҳангиву маданӣ, тандурустиву маориф, хизматрасонию савдо, роҳандозии корхонаҳои нав, аз худкунии заминҳои ташналаб ва бунёди боғу тогзорҳои он беназир мебошад. ҳамзамон Гулафзо Савридинова иштирокчии фаъоли иҷлосии сарнавиштсози 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд ки мо дар остонаи 30-солагии таҷлилаш қарор дорем. сипас муовини якуми раиси кумитаи кору бо занон ва оила Нигорахон Ғаффорзода, раиси шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати вилоят Турсунбой Раҳматов, иштирокчии иҷлоси 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Ғаффорхон Муҳиддинов, ходимони давлатию ҷамъиятӣ Мирзошариф Исломиддинов ва Биҳоҷал Раҳимова, собиқадори меҳнат Яҳьёхон Қосимов, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Мавзуна Шамсиддинзода, собиқ раиси ноҳияи Данғара Рамазон Мирзоев, собиқ раиси Тоҷик матлубот Ятим Нуров, собиқадори меҳнат Куброхон Собитова ва дигарон Гулафзо Савридинованро табрику таҳният намуда барояшон умри дарози бобаракат ва солимии бардавому омади кор таманно карданд. собиқадори меҳнат Гулафзо Савридинова дар охир барои қадршиносиву ғамхориҳои рӯзафзун ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомотҳои иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳр ва ба кулли ҳозирин миннатдории худро баён доштанд. мо агар Гулафзо Савридинова гӯям, ман хело дурандароз ин касро мешиносам. аз он солҳое ки ҷавон будану роҳбари шаҳри Исфара, умуман ин зане ки яке аз занҳои Тоҷикистоне ки ҳамин қадар будааст ки тоҷик духтар донишгоҳи Москвае тамом карда омада ба Исфара кора сар карда
умуман ҳамин хел сабз диданд ки имрӯз яке аз занҳои бузургвори намоёни обрӯйманди тоҷикистони азизу мо ҳастанд ва ин касро аҳамияташон то он дараҷае ки дар кадом замоне ки солҳои тоҷикистон набуд алалхусус солҳои мушкилиҳое ки дар сари тоҷикистон буду даврое ки ҳама мо медонем ки ҷангҳо буд ана ҳамин вақтҳо ва ин зан сарварӣ кард мардума аз ақибаш бурд ва мардум эҳтиромаш ин қадар баланд буд ки суханҳое ки он кас ҳамчун роҳбар мегуфтанд дар байни мардум қабулаш карда буданд ва ин кас депутати сессияи 16-уми шӯрои олии тоҷикистон ҳастанд ки ин кас як бо тамкин баромадҳои зебо ба чӣ хел ки мегӯянд дар мавридаш суханҳое гуфтанд ки барои пешравии тоҷикистон барои оромии мардуми тоҷикистон барои интихоби сарвари давлато мо ҳиссагузори калон буданд ва бо пешниҳоди депутатҳо ки сарвари давлат интихоб шуданд ҳамин қадар мана 31 сол боз мо истиқлолият дорем ва ҳосили истиқлолият имрӯз дар ҳамон ки муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат президенти муаззами мо эмомалӣ раҳмон қадр мекунанд он занҳо он инсонҳое ки дар тоҷикистони мо ҳиссагузори калон ҳастанд ва дар тоҷикистон зери осмони соф меҳнат мекунем сарбаланд ҳастем тоҷикистон гуфта фахр мекунем чунки дар таҳти роҳбарии ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон кор карда фаъолият бурда истодем зиндагӣ мекунем ва шукрона мекунем ки имрӯз мо ин қадар занҳои бузург дорем чунки тарбияи кадрҳо умуман аввалин қарорҳое ки дар тоҷикистони мо қабул шуда буд 30 сол пеш 31 сол пеш ин дар бори зан буд баландбардоштани мақоми зан буд ва ҳосили ана ҳамин қонунҳо ҳосили тинҷию амонӣ ҳосили истиқлолият аз он иборат ки муҳтарама Гулавзо Савридиновна имрӯз дар қатори мо фаъолазани намоёни тоҷикистон ҳастанд ва ман имрӯз аз номи худам аз номи наслҳои занҳое ки дар тоҷикистон ҳастанд мегӯям ки муборак бошад Гулавзо Савридинова илоҳим сарбаланд чӣ хел ки ҳастед то буданатона 100 сола шавиду баъд фикр кунед.